امروز президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев бо сафари корӣ ва бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Таҷикистон ташриф оварданд. Асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёевро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Сафари навбатии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон барои таҳкиму тавсеяи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкорӣ ба манфиати мардумони ҳарду давлат бо барору сурманд хоҳад буд.